ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар шаҳри ваҳдат қарор дорем, чорраҳаи Файзобод. дар ин ҷо чорраҳаи Файзобод ва рост роҳ ба сӯи ҳайкали модар. дар ин ҷо бошад ёвар, андоз ва рост роҳ ба сӯи беморхонаи марказӣ, медколлеҷ ва бозорчаи Гулистон. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои зебо ҷойгир аст, бинои новостройка. бино аз 11 ошона иборат мебошад. хонаи имрӯзамон дар 9 ошонаш ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафт. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага сехонага кардагиам бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 11 ошона иборат аст. якум ошонаш мағоза мебошад дӯстони азиз. дар чорраҳаи Файзобод ҷойгир аст. лифт ҳаст, кор мекунад, чипқатияй ва хона чӣ хеле мебинед, таъмири нав дорад. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас некадаги нест дӯстони азиз, таъмири нав мебошад. набормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле ки дидед дӯстони азиз, даромадгоҳ, коридор, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра. дар он ҷо ошхона дӯстони азиз трезои панорамӣ дорад, ҳаммом ва ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ чӣ хеле ки мебинед, хона таъмири зебо дорад. дуюм ҳуҷра. инҷо теғзона, яъне ҷои кондитсионер. трезои хона тарафи медколлеҷ ва беморхона нигоҳ мекунанд дӯстони азиз. дар ин ҷо ёвар супермаркети ёвар аст ва рост таки дар он ҷо медколлеҷ, беморхона ва бозорчаи Гулистон. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст, аз ҷумла мактабҳо, садикҳо, бозорчаи Гулистон, мағозаҳои хӯрокворӣ, дорухонаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ. ин дӯстони гиромӣ сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. ва дар ин ҷо ошхона, кухни гарнитур дорад. чӣ хеле ки мебинед, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва мана ҳамин манзараи зеборо дида мешавад. ин ҷо чорраҳаи Файзобод. рост таки меравем, ҳайкали модар мешавад дӯстони азиз. минтақаи беҳтарини шаҳри ваҳдат. дар ин ҷо ҳаммом, дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона. чӣ хеле ки дидем дӯстони азиз, хона таъмири нав дорад, таъмири зебо, дар минтақаи хуб ҷойгир аст. дар бинои новостройка. худи бина бинои хуб мебошад. нархи хона 450 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0808 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.